дар шаҳри Тошканди Узбекистон давоми 4 рӯз аст ки чемпионати Осиё байни писарон ва духтарони то 22 сола ҷараён дорад. Дар ин мусобиқа ҳайати мунтахаби бокси Тоҷикистон низ иштирок намуда дар рӯзи чоруми рақобатҳо мужзанҳои кишвари мо болои ринг баромаданд. нахустин шуда дар рақобатҳои вазни 57 килограмм аз миёни мужзанҳои Тоҷикистон дар рӯзи сеюми рақобатҳои бокси Осиё байни мужзанҳои то 22 сола Усмонҷон Мирзоев болои ринг баромад. Усмонҷон Мирзоев дар даври аввал озод буд ва рақобатро аз даври чорякниҳоӣ шурӯъ намуд. Рақиби мужзани ҷавони тоҷик Казума Аратака аз Ҷопон маҳсуб мешуд. Ин варҷишгарон дар рақобатҳои вазни 48 килограмм майдондорӣ карданд. аз дақиқаҳои аввали рақобат Мирзоев барои ғалаба талош кард ва дар раунди аввал назар ба ҳарифи ҷопонии худ як каме бартарӣ низ дошт. дар идомаи рақобат низ Усмонҷон Мирзоев зиёд мубориза кард, аммо аз лиҳози тактикӣ намояндаи Ҷопон хубтар омодагӣ гирифта буд ва ҳамин буд ки дар раунди сеюм Казума Аратаке ду маротиба ҳарифи тоҷики худро ба накаут фиристод ва бо ҳисоби 5-0 дар маҷмӯъ ғалаба кард. дар рақобатҳои вазни 51 килограмм намояндаи дигари Тоҷикистон Акбаралӣ Абдураҳмонзода бо варзишгари Арабистони Саудӣ Абдулазиз Алатбӣ сабқат намуд. ин варзишгарон дар даври чорякниҳоии чемпионати Осиё байни мужзанҳои то 22 сола ба ҳам вохӯрданд. дар ин рақобат варзишгари тоҷик бо вуҷуди таҷрибаи зиёди рақиб ба ғалаба даст ёфту ба рақобатҳои даври нимниҳоии чемпионати Осиё байни мужзанҳои то 22 сола баромад. мужзани умедбахши тоҷик Искандарбек Рустамов дар рақобати навбатии худ бо намояндаи кишвари Ҷопон Савушу Вакизо нерӯсанҷӣ кард. Искандарбек дар вазни 54 килограмм дар даври гузашта бар мужзани Шри-Ланка нерӯсанҷӣ намуда бо бартарии комил ғалаба карда буд ва ин дуюмин рақобати ӯ дар мусобиқаи мазкур ба ҳисоб мерафт ки назар ба ҳарифи ҷопонии худ аз лиҳози қаду қомат бартарӣ дошт. аммо ин мужзани тоҷик низ аз лиҳози тактикӣ ба рақибаш баробар ҳунарнамоӣ кардан натавонист ва дар ниҳоят баъд аз 3 раунди мужзанӣ аз 5 довари гирди майдон 4-8 ғалабаро ба намояндаи Ҷопон доданд. дар миёни бонувон аз Тоҷикистон Рӯҳафзо Ҳақназарова низ дар чемпионати Осиёи бокс байни нафарони то 22 сола ҳунарнамоӣ кард. Рӯҳафзо Ҳақназарова дар даври аввал озод буд ва рақобати худро якбора аз даври чорякниҳоӣ шурӯъ кард. ҳарифи Ҳақназарова Сабина Бобоқулова аз Узбекистон маҳсуб мешуд. идори ин ду ҷуфт дар байни бонувони мужзани вазни 50 килограмм дошта ҷараён гирифт. дар ин нерӯсанҷӣ тамоми доварон мизбони мусобиқаро ғолиб донистанд.